Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 мошини дигар нав қабул кардаем, ки пешкаштон мекунем. Мошиное ки бепасрединг, мошиное ки арзон, мошиное ки шумо мехостен, мошиноҳои сечка ва дигар намудҳо ҳастанд, ки ҳамаш баҳри шумо пешкаш мегардад. Хоб, видеонавора, дӯстон, то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависем, ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорен, метавонед, ки дар номерои имо, ватсапи мо роӣ кунем, мо дар видеои оянда реклама мемонем. Хоб, курс имрӯза бошад 1000 рубл, баробар аст ба 155 сомонӣ. Аз шумо хоҳиш мекунем, ки ҳамин видеонавори моро дар ватсап, имотон поделиться кунед, хеле кори хуб мешид. Мо бошад наворро сар мекунем, то охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинои арзони мо бо хабар шавед. Рафтем, якум эълони имрӯза. Хоб, якум эълони имрӯза, дӯстони азиз, ВАЗ 2114 аст, ки полный ход, молодёжный, соли бароишош 2007 соле, ки сӯзишвориш бензини холия, объём моторуш 1,6 литра, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад, ки чорта диска, чорта балони нав, ходовой ҳамаш кардаги аст, ки мошин полный ход, молодёжный. Мошин фақат варианти алиши катия. Бардони азиз, мошин айни ҳол қарор дорад дар Московский область, яъне ки дар Москва қарор дорад. Танҳо алиш мешавад бо мошиное ки дар Тоҷикистон бошанд. Ба мошинои Тико кати ёки Некси ёки Опел ёки ягон намуди мошин дига бошад, фақат алиш мекунем гуфтага, болоиш маслиҳат мекунанд. Хоб, кадомтон агар дар кор бошад, ҳамхали мисол ВАЗ 2114 бо мошинои дар Тоҷикистон алиш карданӣ бошен, метавонед, ки на рақамҳои ака дар рӯи видео ҳаста, ватсапам дорам, метавонед дигар маълумотҳои пуррашро гирем. Бардони азиз, мошини Россияра қатъи мошини Тоҷикистон алиш, марҳамат, дигар маълумоташа гирем. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Хоб, дуюм мошини фурӯшӣ навбати мо, дӯстон, аста Opel Astra J ҳаста, ки соли бароишаш 1998 соле, ки сӯзишвориаш бензин, газ дорад, кор мекунад, объём моторуш 1,6 литр, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Хоб, мошин чорта балони миёна, чорта дискаҳое ки аз худ ромашка, цвети родной серебристый, состояние шуда, дӯстони азиз, ки срочно фурӯхта мешавад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Роғун, фурӯхта мешавад бо нархи 33 000 сомонӣ, ки боз савдо ва муомила мекунем гуфтага, срочно сум дар кора. Рақамҳои расияшон аст, ватсап дорад, метавонед, ки дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред. Марҳамат, мошин беҳтарина, бардорон. Хоб, агар шумо хали мошини фурӯшӣ дошта бошед ё ки хона, замин, квартира барои реклама кардан, дар номерои имо, ватсапи мо роӣ кунед, бардорон, мо дар видеои оянда рекламаотона, яъне ки хонаҳо, мошинотона реклама фурӯшда мемонем. Лайкотон монед, чӣ мошине ки ба шумо дар кора, дар комментария нависед, мо албатта дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Хоб, сеюм мошини фурӯшии навбатӣ, бардор, Opel Astra F, ки дар кузови седан аст, соли бароишаш бошад 1997 солае, ки сӯзишвориаш бензин, газ дорад, кор мекунад, объём моторуш 1,6 литри простой, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, чорта балони миёна, чорта дискаҳои инам хеле шапалоқ мегӯянд, ҳамин хел диска аст, дӯстони азиз, цвети родной, ҳамин хел шампанский. Нашуд ҳуҷҷат, дигар ягон маълумот нест, бардори, срочно сум дар кора мега, ба ҳамин хотир мефурӯшем. Мошин арзонай, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 27 000 сомонӣ, ки боз савдо ва муомила мекунем гуфтагия, ки срочно сум дар кора. Хоб, рақамҳо шумо дар поёни видео аст, фақат одамони харидор метавонед, ки дигар маълумотҳои пуррашро аз худашон гиред. Марҳамат, занг занед. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Хоб, чорум мошини фурӯшӣ аст, бардон, Дайво Некси ҳастае, ки цвети серебристый, соли бароишаш 1996 соле, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад, объём моторуш 1,6 литр, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин чорта балони миёна дорад, чорта дискаҳое ки фасон задаги аст, яъне ки престиж. Хоб, нашуд ходовой, хеле ҳуҷҷатҳо, ягон маълумот нест, бардон. Хай, камкам бамперо шуда кор дорад, ки камтар ҳам краскош хестагӣ буда, дар сурат маълума. Хай, намедонам, хитонда чи хеле маъқула, хоҳен айсар мекунед, нахоҳен ҳамхи ҳай мекунед. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 10 000 сомонӣ, ки боз савдо ва муомила мекунем гуфтагия, ки якадам сум дар кор буда, ба ҳам хотир мошинша фурӯш намонда. Хоб, рақамҳошон аст дар поёни видео, бардони азиз, метавонед, ки занг зада маълумотҳои бештарша аз худашон гирен. Хоҳиш мекунем, ки лайкотон амонед ва видеонавори моро дар имотон поделиться кунед, хеле кори хуб мешавед. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Хоб, панҷум мошини фурӯшӣ аст, бародаро, Мерседес Бенз С класса, ки сечка, соли барои шаш бошад, 1995 сола, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад, гази евро 4 дорад, объём моторш 2 литра, коробкаш автомата. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин чорта балони 70%, чорта диска, яксола ҳуҷҷат кардагӣ, ҳамаш тайёра, ки состояниш соза, мега ки свет родной, мокрый асфалт. Хоб, мошин айни ҳол қарор дорад дар пойтахт, дар Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 36 000 сомонӣ, ки боз савдо ва муомила мекунем, гуфтагар соҳибшане, ки арзон мекунад, фақат кадоме ки суми наличный дошта бошад. Хоб, марҳамат, рақамошон ҳастад. Дӯстоне ки ҳам хеле сечкаҳои арзон мепурсиданд, шумо варианти хуб. Мошин ҳамаҷош 100% буда, мисол, молодёжный, газ евро 4, ҳуҷҷат ҳамаш ҳаст. Метавонед дигар маълумотша гирен, марҳамат. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Хоб, шашум мошини фурӯшӣ аст, бародарон, Opel Astra F, ки дар кузови седан, соли барои 1993 сола, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад, объём моторш 1,8 литр, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникия. Мошин, мега, фақат якта камбудӣ дорад, ки ами камтар моторш дуд мекунад, мега, дига ҳама ҷош 100%, чорта балони миёна, ходовой мошин соза, мега ки коробка паробка ҳамаш 100%, фақат ами камтар дуд мекарда. Хай, ҳамеша худон соз мекунем. Свети родной, намхи мокрый асфалта гуфта, яъне ки серебристая, мокрый асфалта ҳам хеле. Бародарони азиз, айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара, фурӯхта мешавад бо нархи 8000 сомонӣ, ки боз савдо ва муомила мекунем, гуфтага барои одамони харидор. Хоб, рақамошон дар поёни видео аст, бародарони азиз, метавонед ки дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред. Марҳамат, занг занед. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Хоб, ҳафтум мошини фурӯшӣ аст, бародаро, як дигар Мерседес Бенз С классае, ки элегансае, соли барои шаш бошад, 1996 соле, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад, объём моторш 2 литра, коробкаш автомата. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин чорта балони 80%, чорта диска, чор дар полный ход, электропакета. Дӯстони азиз, документош, яъне ки ҳуҷҷатош то моҳи апрела гуфтага, апрели 2022. Мошин бе ягон камбуди, фақат як кондитсионер надорам, мега, дига ҳама ҷош 100%, мега. Хоб, мега, сум дар кора, ба ҳамин хотир мефурӯшанд. Айни ҳол қарор дорад дар пойтахт, дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 46 000 сомонӣ, ки боз савдо ва муомила мешавад. Рақамҳошон дар поёни видео, баъдро метавонед ки дигар маълумотҳои пуррашро аз худашон гирен. Лайкотон намонед, дареғ надорем. Ба шумо чӣ мошине ки дар кора, дар комментария нависед, мо дар видеои оянда албатта пешкаштон мекунем. Видеонавори моро полный худ дар Ватсап, имотон поделиться кунед, хеле кори хуб мешид. Раҳмат барои дастгириётон. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Хоб, ҳаштум мошини фурӯшӣ навбати, дӯстон, ҳастай ВАЗ 2111 ҳастай, ки мошини советский, полный ход, молодёжный, состояниш беҳтарин, чӣ хеле ки шумо хоҳиш карда будед. Соли барояшаш бошад 1979 соле, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад, объём мотораш 1,1 литри простой, яъне ки каммасраф, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин ҳуҷҷат дорад, мега, оне ки нагуфтиянд чанд қад срок дорад ва чорта балонша, мега, нав задем, мега, чорта дисковой худаш, яъне ки состояни беҳтарин, мотор ҳамаш 100% тоза аст, мега, бе ягон камбудӣ. Мошин ягон пӯшидагӣ надорад, фақат мегирем, ҳай мекунем. Хоб, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, фурӯхта мешавад бо нархи 15 000 сомонӣ, ки боз савдо ва муомила мешавад, дар пеши капот гуфтагиа. Марҳамат, дигар маълумотҳои пурраша аз худашон гирем. Мегзарем ба нӯҳум мошини фурӯшӣ. Хоб, нӯҳум мошини фурӯшӣ аст, дӯстони азиз, Opel Vectra B аст, ки Opel Duty, соли барои 1997 сола, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад, объём моторш 1,6 литр, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин чорта балони нав ва гази евро 4 дорад, яксола ҳуҷҷат кардагӣ аст. Мошин бе ягон камбудия, мега ки ҳамаш қоидавӣ, ҳуҷҷат, балон нав, гази евро 4, ҳамаш 100%. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 23 000 сомонӣ, ки боз савдо ва муомила мекунем, гуфтага. Фақат одамони харидор занг зананд, гуфтага, хоҳиш кардага, беҳуда занг назананд. Хоб, рақамҳошон дар поёни видео ҳастанд, ки метавонед дигар маълумотҳои пуррашро, дӯстони азиз, аз худашон гирем. Чӣ мошине ки дар кор бошад ба шумо, дар комментария хушрӯ карда нависед, ки то чанд сомона, кадом сол, чӣ хел мошина, номша главный пурра нависед, мо дар видео оянда ҷудо карда мемонем. Мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Хоб, даҳа мошини фурӯшии навбатӣ аст, дӯстони азиз, грузовой Дайво Ламбо аст, ки чӣ хеле шумо хоҳиш карда будем. Соли бароишуш 2012 солае, ки аккумулятори нав дорад, состоянияш беҳтарин, ҳуҷҷатошам мега бучидаги аст, яъне ки баллонош 80%, мега баллоноша як моҳ пеша яъне ки нав задаги ҳастанд. Мошин бе ягон камбудия, мега, яъне ки фақат мегирӣ, корта пеш мебарӣ, яъне ки бор мекашӣ, чӣ коре мекунӣ, мошин 100%. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 37 000 сомонӣ, ки боз савдо ва муомила мешавад. Соли мошин 2012 сола, бардорини азиз, мошин бе ягон камбудия, мошин кам гаштагия. Хоб, рақамҳошон дар поёни видео ҳаст. Кадоме ки харидори аниқ бошад, метавонед ки дигар маълумоти пурраша гирем, бо камтар дига арзонам мекунем, гуфтагия. Марҳамат. 11 мошини фурӯшӣ. Хоб, 11 мошини фурӯшӣ аст, бардорини азиз, як таи дига Opel Astra J аст, ки соли бароишуш 1998 солае, ки сӯзишвориаш бензин, газ дорад, кор мекунад, объём моторош 1,6 литр простой, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, чорта баллони 70%, чорта, яъне ки дискаҳои рамашка. Мошин умуман задагӣ пӯшидагӣ надорад, мега, ба хотире ки сум зарури бада, мега, сум дар кора, мега, соҳибшон ҳамин хеле гуфтиянд, ба ҳам хотир мефурӯшад, мега, нархаш арзон, бадрон. Хоб, айни ҳол қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, фурӯхта мешавад бо нархи 31 000 сомонӣ, ки боз камтар дигаам арзон ва муомила мекунем, гуфтага, дӯстони азиз, ки 31 000 сомон беҳади бад арзон аст. Хайр, кадометон харидор бошед, рақамҳошон дар поёни видео мешавад, метавонед дигар маълумотша аз худашон гиред. Марҳамат. Мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Хоб, 12 мошини фурӯшӣ аст, бардорон, Opel Vectra A аст, ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекардем, ки арзонтаракуша ёбем. Хоб, соли бардошташ, бародарон, 1992 соле, ки сӯзишвориаш бензин, газ дорад, кор мекунад, объём моторош 1,6 литри простой аст, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, чорта баллони 50%, чорта дискаи молодёжный кардагӣ. Хоб, ранги сеними светаш, яъне ки олучаги родной айхча, бардорад, салон тоза, мошин дар ҳолати кория, мега, соҳибшон нашуд ҳуҷҷат, ходовой чиза ягон маълумот нест, аз худашон мегирем. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 16 000 сомонӣ, ки боз савдо ва муомила мекунем, гуфтага соҳибшон. Фақат одамони харидор занг занан, гуфтага, беҳуда занг назананд, номерошам транзит будае. Хоб, марҳамат, рақамҳошон ҳаст, занг зада дигар маълумотҳои пурраша аз худашон гирем, фақат мошин харо. Хоб, агар шумо ҳам хеле мошини фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, карта барои реклама кардан, дар номерои имо, ватсапи мо рӯй кунем, мо дар видеои оянда реклама мемонем. Ин буд 12 мошини фурӯши мо. То видеои оянда.